Agar як орзу дорум Далерҷон, агар орзуи мара президенти кишвар мо қабул кунаю, як бор мулоқот бо президенти кишвар ма мехоҳам ҳамчун якумин блогери пешқадами Тоҷикистон шуда як 10 минута суҳбат бошад дар бораи муҳоҷиро, як ҳамсуҳбат шавам бо муҳтарам. Чӣ мехоҳем гуфтан дар суҳбат чӣ хозир? Иншааллоҳ дар бораи муҳоҷиро мехоҳам. Масалан чӣ дарди муҳоҷироро мехоҳем расонем? Дарди муҳоҷироро ма дар худам чӣ суҳбат кардагим, ай ҳама сатҳи пасттарин да зиндагӣ мекунанд тоҷикои мо бисёртараш аксарияташ. дуруд бинандаи азизи шабакаи шумои Далер Эмомалӣ, умедворам шумо хубу хушу саломату сариҳолу серпул ҳастем ва ин барномаи навбатии беқайчии мо аст. Дар арафаи моҳи шарифи Рамазон бодам баротон муборак бошад ва чеҳра аллакай баротон шинос умедворам. Рамзан Қодиров не, Коля Тоҷик. Салом алайкум Далерҷон. Салом алайкум ба кулли подписчикои канали Далер Эмомалӣ. Гӯш мекунам барои. Саломат бошед. Хуб, аввал як шарт мегузорам баротон бо иҷоза. Ҳар суоле ки дар беқайчӣ баротон маъқул нашуд ҷавоб натен, мегӯям ки ба ин савол ҷавоб наметавонам. Баъдан хоҳиш мекунам ки баъди суҳбат анҷом шудан баъд хоҳиш накунем ки видеоро удалид кунем, мисли баъзе аз ҳамсуҳбатҳои дигари мо. Фикр мекунам Далерҷон, кӯшиш мекунам ки ҳар як саволи туда ҷавоб шавад ва прагӣ аниқ ҷавоб гардонам. Саломат бошед. Коля Тоҷик, ном, фамилия, сол, рӯз, моҳи таваллуд, ҷои таваллуд. Барои ки ҳама Коля Тоҷик мегӯянд. Як бор номи аслӣ ка шиносӣ? Номи аслии ман Комрон Шӯҳрат аст. Комронов Шӯҳрат? Комрони Шӯҳрат. Комрони Шӯҳрат, хуб. Бале. Ман зодаи шаҳри Ҳисор ҳастам. Дар чанд интервю гуфта гастам. 29 соли 1991 ман ба дунё омадагам дар шаҳри Ҳисор. 29 кадом моҳ? 09 сентябр. Сентябр. Барои чӣ Коля набошам? Ай сабаби ки зардина будем. Баъд хостем ки интереси ирсоям шава ки тоҷико киян чиян бидонам, ба ҳамин хотир Коля кардем ки дигар миллатҳорам бибинанд ки Коля будая тоҷик будая. Аз ин мебарад ки вақте ки кори блогериро сар кардем баъд нома Коля мондем? Не бародар, ай сабаби гуфтесам ку зардина ки будем бисёр вақт Коля Коля мегуфтанд. Вақти муҳоҷират дар муҳоҷират ҳам дар ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳамсинфон ҷуроҳом Коля Коля ҳамихел. Баъд мо ҳамин нома худмон интихоб кардему штобе ки дигар миллатҳорам бибинанд ки Коля таҷик. Байни авлодро бо зардина ҳаст ё фақат худтон? Бале. Ҳастам бо зардина. Мактаби миёнаро ҳамҷо ба пуррагӣ хатм кардем? Бале. Донишгоҳ нахондем? Рости гап амун ҳолатҳои моментҳое буд ки мо рости гап душворимон мушкилтармон бисёр буд. Яъне зиндагиро мушкили иҷтимоӣ доштем? Шароит бениҳоят вазбин буд. ма вақте ки ҳамин мактаба тамом кардам, ма хостам ки ба муҳоҷирӣ ба федератсия Русия. Орзутон дар дил чӣ буд? Чӣ мехостем? Чӣ кора мехостем шуд? Мехостам ки актёр шавам. Бовар кунем. Як актёр набошам рӯбарӯи як нафариш аст ки орзуи актёрӣ дорад. Ай сабаби чӣ актёр шавам? Ҳамин лаҳзаҳои гуворро бисёр тамошо мекардам. Акай Холмурод Сидиқ ки балки шаҳрванди Ҳисор аст, зодаи Ҳисор. Як видеотон ҳам дидам як ҷоя буд. Хуб. Ба ҳама ака мехостам мисол ҳамин одамое ки популярнанд қатъи ҳамо мехостам орзуи ман буд. Яъне мехостем актёр шавем популяр шавем. Вале ин ҷолиб аст ки бародар Коля, актёре ки аз Холмурод Сидиқ мисол овардем, яъне нақшои комедӣ аст. Вале Коля Тоҷик як одами хеле ҷиддӣ ва ҷанҷолӣ ба қавле кашталбагиребон муаррифӣ шудагист. Ҳолати мара бар ҳолати ҷиддию кашталбагиребон мара ғамгин кард ки дар Москва дар Федератсияи Русия мо 4000 километр дур зану кӯдакҳоро мепартоем, падару модарам мерем. Ман ҳақиқата дар оҷа намебинам. Мардуми мо якдигариша фреб мекунанд. Ҳамин ҳолат мара ба ҳамин рӯз бурда ки ман ҳамин ҳолати чиза қабул кардам барои худам. Ҳай актёр шудам, пас ҳар ҳолата бояд қабул кунӣ. Баъд барои чӣ ҳози орзуотонро дига намехоҳем амалӣ кунем? Масалан бисёре аз филмҳое ҳаст ки шарт нест дига барои вай шумо актёрӣ хонда бошен.
شما چهرهتون به یک آدمی که رازبورو میتونن دعوت میشورم چه اکتور راستی گپ ما را فیرود هم نکرد یگون کس دستگیری هم نکرد اینا کارگردانایی که سلسله فیلمو میآفرین در شبکه‌های اجتماعی به خاطر فیلمتون تبلیغ شدن کل تاجیک یک چهره موفق در یوتیوب با جون دل همکاری میکنیم فیلمتون با بینندش زیادتر میشه با بهانه کل تاجیک با جون دل میخوایم بریم بازی کنیم با جون دل ارزوی اولی ما کودکی ما ارزوم همین بود که در فیلم ها بازی کنیم در همین اکتوری کنیم در مقصد مهاجرت که رفتین اولین کارتون چی بود اولین کاری ما در نانوای خانه بود نان میپختم من روسیگا نان میبردم تقسیم میکردم عذاب بود 16 ساله بچه فکر میکنم بنهایت عذاب بود دوری از پدر و مادر زیادتر است دوری از پدر و مادر بود یک مومنتی که در یک دو ماه دوره گریه میکردم به خدا که یا الله ما ایخی خانه و داری تازه داشتیم خوب بود زندگیمون مقصد هیچ نه نان مونا میخوردیم در هم تاجیکستان ما برای چی جا اومدم در این خیل عذاب در این خیل جای بزرگ ما از شرایط بزرگ در زندگی کردم به نظرت برادر کولی اینا قریب 10 سال شد زیاد مهاجری ایده 2008 از این 15 سال زیادتر شد 14 سال 14 سال راه خلاصی در چی است راه نجات در چی است اینا با میبینیم که 16 ساله ها برابر خودت با رفته ایستادن چیکار کنیم که این ملت دیگه مهاجر نشود چیکار کنیم که این ملت دیگر مهاجر نشود اول برای این کار کردن ما ملت خودمان باید دوست بداریم یک مشت شویم ما این مهاجری میبریم یعنی با کدام راه دوست داشتن با راهی که این فرض کردیم در مهاجری ای برادر فکر میکنم که در همین تاجیکستان هم همین خیلی کدام اینا باشه میبینم هم در روی یک دروغ یا فریب چه کنیم یک کس فریب کنیم بکنیم حق یک کس دیگر بکنیم بخریم لوبای جو لوبای کارخونه میری همین خیلی یعنی کاروپسیون یعنی اگر ما از بین روا همین کاروپسیون در تاجیکستان ان شاء الله اولش خداوند مهاجری هم کم میشه خب در مسئله کاروپسی که گپ زدیم ما جای صحبتی که داریم یکی از آشخانه‌هایی است که کل تاجیک وقتی تاجیکستان اومدن می‌خواست که اینا راه اندازی کنه عملی کنه بله چی شد که این در بسته کرده اینا باشه از آخرین صحبت‌های ما باشه در همین بینو بعد از چند وقت میسپارش دیگه چرا بس کردین صاحب کاری را بس کردیم ای سببی که همین کارخانه رو کردیم سه روز دا کارمندای نلاب اومده بودن مقصد در اومدن من نبودم خودم گفتن که شهادتنامه کنه بعد بگاهیش پیش ما بیایم ما راستی گپ رفتیم فکر میکنم همین کارخانه های تاجیکستان دا شهروند حرمت احترام نیست که مثلا ما برای خودم من میدونم که مرا باید چه حرمت کنم چه احترام کنم ما پیشوای سوم بردستم گویا یک لقمه یک نونی دهانسم ای باید مرا ایجوش خسته قطمه سلام کنه حرمت احترام کنه اما هم خشتگه او سازی بیا بدرو کافه وی کردی نه خیلی گبزنی خیلی ربیوی ای داخلمون همین سببو مرا خشنه اومد بعد روسیگا بسیار وقتی که ما در مسکویم با همین خاطر خواستیم همینجا را فروشیم ببین پرزیدنت کشورم در سخنرانیش دویم از دستگیری صاحبکارا میگه و حتی یک مراتور اعلام کرد همین سال که بعد از چند وقت بعد حکم قانونی بگیرد که نظارت صاحبکاران قطع کرده شد همین سال 2022 چون سال خیلی وضعی آمده است برای تمام جهان به نظرتون چرا بودن کارمندای انداز و کارمندای دیگر مقامات نظارتی تفتیشاتی این خیلی مناسبت میکنه از کجا سرچشمه میگیرد این چیز بیاد من فکر شدم ای سببی که خیلی کی هست گفته استم برادر که هر یک تاجیک خودش میخواد آباد شوه یا یک دودرش میخواد پیشرفت شوه یا دیگه سمتی که همسایه شه یا که جوره شه ای وای باید پست باشه به همین سبب ما پیشروی ما هممون آباد نمیشویم ولی میخوای دیگه با پورگی با روسیه رویم با پورگی میخوام برم برای چی اگر یک آرزو دارم دلیر جان اگر آرزوی مرا پرزیدنت کشور ما قبول کنه یک بار ملاقات با پرزیدنت کشور ما میخوام همچون یکمین بلوگری پیش قدم تاجیکستان شده یک 10 مینوته صحبت باشه درباره مهاجرا یک هم صحبت شم با محترم جناب عالی چی میخواین گفتن در صحبت چه آرزو در دلتون اكيد ان شاء الله در باره مهاجرا میخوام مثلا چی دردی مهاجرا را میخوایم برسونیم دردی مهاجرا را ما در خودم چی صحبت کردیم ای همه سطحی پسترین در زندگی میکنن تاجیکای ما بسیارترش اکثریتش در سطحی پسترین زندگی میکنن در مهاجری
баъд далерҷон посолство мера ёрдамшона мекунам. Сафир навшид, сафири навам ҳамихе фаъолият кардест. Аки иша намедонем озӣ. Мақсад бисёр занго меса ки як видео дорум мурдара ма рафта ай о ма бировардагим МЧС кати ма ҷанҷол кардагим. Мурдаи тоҷик. Мурдаи тоҷика ай о ма бировардагим. Сафира занг мезанам мегӯянд ки биё мақсад мурдае буроре ответи ва ё чӣ будай? Ответ метиҳанд ки хай обозия наметонист чида обозӣ рафт. Он гурӯҳере ки шиносномаҳошона гирифта додем, ин кори сафорат буд 100%. Чӣ шуд унҷа? Чаро сафорат ҳамроҳ нашуд, шумо рафтем шиносномаҳои тоҷикоро гирифта додем? ин гурӯҳ 60 нафар буд далерҷон. Мо 10 нафарша халос кардем. Пагашда мо 50 нафари дигаша озод кардем ай ҳамунҷа. Сафорат дар ин кор ҳамроҳ шуд ё не? Даже таҳқиқ кардан ай сафорате мо бачаҳои ҷаем ма гуфтам кадоме ки боше биё ай пеш гап мезанем. Таҳдид кардан? Барои чӣ таҳдид мекунед? Шумо ки кори воро анҷом додем ба қавле. Ин кори ваё набуд. И бародарои тоҷики худ монда ҳамҷа қуш буданд. Не, яъне коре ки сафорат бояд мекард. Ин кора бояд сафорат мекард. Шумо кардин кори. Ман кардам ваё бояд мара дастгирӣ мекард. Бале, барои чӣ таҳдид мекардам? Фикр мекунам пул мехӯрам бародарҷон. Яъне мехоҳем бо президенти кишвар аз дарду доғи муҳоҷиро ва проблемаҳои дохили сафорат бигем. Бале. Ягон бор талош кардем ки ин орзутон амалӣ шавад? Ба касе навиштем, занг задем куҷое? Орзуи аввалини ман ҳамяе ки ман мехостам видео кунам, мара ягон блогери мара мефаҳмидаги, дарди дили мара мефаҳмидаги биёй ай пеш ма қашам суҳбат шавам ҳамин гапҳоро бигум. Фикр мекунам ҳамун блогер ҳамин рӯз пайдо шуд, аммо хадати Далери Эмомалӣ аст. Бародарҷоно ҳатман ин видеоро кадом муҳоҷире ки мехоҳад ки мо бо ҳамроҳии президенти кишвармон вохӯрӣ кунем, мулоқот кунем, ҳамин сухани неки мара президент агар рад накуна, ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон чӣ хеле ки мебинем дар дигар шаҳрҳо бо президентҳо вомехӯранд, блогерҳо мақсад чандин корҳоро якҷоя ҳал мекунанд. Мо орзуи ман ҳамин ки ай пушти муҳоҷиро ман мехоҳам бо президент мулоқот кунам. Ва воқеан аз камтарин видеоҳое ҳаст ки дар баробари бародари Коле Тоҷик манам ошкоро мегӯям ки яъне мо низ чандин бор талош кардем бо ҳар роҳу восита бо навиштан ки бисёр мехоҳем ки аз миёни журналистҳои ҷавон бо намояндагӣ аз журналистҳои ҷавон бо президенти кишвар вохӯрӣ дошта бошем ва барои баҳси озодии баён дар Тоҷикистон ва баҳси гуфтани паёми мардум тавассути шабакаҳои иҷтимоиро матраҳ кунем бо президенти кишвар ва худо кунад ки ин паёми мо, ин орзуҳои мо ҳарчи зудтар амалӣ шавад бо бародари Коле Тоҷик. Ногуфта намонад Далерҷон, ман фикр мекунам бисёр корҳое ҳастанд ки муҳтарам ҷаноби олӣ аз ин чизо умуман хабар надора ва як касам дар бораи муҳоҷир ё дар бораи як шахси ғариб ягон суханам кардагӣ нест. Ба назари шумо боз ҳамин ҷолиб аст ки яъне дунёи интернет имрӯз дасти як оиларо қариб 10 та телефон ҳаст. ба фикри шумо ин ҳарфу ин паёму ин проблемаҳои муҳоҷирон аз шумо аз дохил ки мо мегӯем ба гӯши президент намерасад? Далерҷон, чӣ хеле ки худат рӯзноманигори беҳтарино ҳастӣ, фикр мекунам вақти намеоӣ ки бо фарзандои худат тарбиятишона. Бале, вақт нест. бидуни чанд подписчик дорӣ бародар? ҳоли ин 80,000 шуда. 80,000 одам кати сару кор дорӣ, вақти намеоӣ фарзандои худат тарбият шаб соати 1-2 хоб мери. Бале, 1-2 хона мебиёӣ, соати 6 да зангат мезанам мебурӯӣ мери. Бале, ман ҳамия фикр мекунам мардак 10 миллион фақат аҳолии Тоҷикистон катиай бо чандин президентҳо, чандин кори дигар мардак умуман фикр мекунам ҳамин чизоро намебинам. саломат бошед. дар муҳоҷират чӣ ният дорем бо равен агар бо ҳамроҳии президенти кишвармон вохӯрам ҳамун кас намегӯ мегӯям. Не, дар муҳоҷират чӣ нақша дорем? ҳамин кора дар муҳоҷират мехоҳам амалӣ кунем. ҳоле ки худое накард ки вохӯрӣ нашуд. вохӯрӣ нашуд, дигар ниати ин кора кардан надорам бародар. Барои чӣ ки бениҳоят таҳкидо мешавад. яъне коре ки ба мардум кӯмак мекард, коре ки ман кӯмак мекунам ба мардум, мара таҳкид мекунам, эмотира ихе мекунем, эмотира мекушем. чӣ ва мекушанд? чаро? ту тоҷикоро ёрдам накунед. Ки мега ки тоҷикоро ёрдам накунед? намедони ҳар яке ӯро фаҳмида. тоҷикӣ гап мезанам. бале. тоҷикӣ гап мезанам, мега тоҷика ёрдам накунед. мезанам, мега тоҷикоро ёрдам накунед. дар таҷрибатон ин хелам буд ки мо корманди фалон ҷоем, лекин ман боварӣ дорам ки вай корманди ин ҷо нест. бештар аз номи куҷо гап мезадан? бештар мо коргарои
аппарати чим аппарати президенте меган дуруға меган суҳбати рӯбарӯ даъватшон мекардем? бале намеомаданд. мегуфтем биё хай бародар агар мо як ғараз дошта бошем биё ай наздик суҳбат кунем намеомад. пас ин кора ки дигар накунем дар русия машғули чӣ мешавем? ман далерҷон ҳамима ин корум дар чандин интервюо гуфтагим ки 6 фарзанд дорум. ман ба ҳамин сини солум 6 та фарзанд дорум. ман то ба ҳол тӯли 2 сол мешава зиндагии хубу осодая надидам айрӯи ҳамин кор. яъне чӣ хел ман шаҳрвандии русияам дорум далерҷон. ман метавонам стабилна кор кунам 100-200 ҳазор ойлик гирам стабилна то 200 ҳазора ман метавонам ойлик бигирам. яъне ки ҳастай роҳои кори хуб аст. ман медонам ки чӣ кор кардан дар кора. ай ҳамин ҷиҳат сабаб шудааста ман стабилна ойликам надидастам, ман корам накардастам. то што мо мерем пули як муҳоҷира мегирем нисфа мода метиҳаг он сухане ки мо мисол қатъиян бародар ҳамчунам ошкоро гап мезанем ки бародар мисол инами қашайхидат инами қаакша мора метӣ барои чи ки мо ҳамин кор дар айрӯи шумо шуда ҳамин кора қабул кардем ай ҳамун ҷиҳат мо зиндагимон пеш рафтаиста. баъд мардум бисёраш мега ки ту пули муҳоҷирора хӯрдӣ ҳамин мара хуш намебиёд. яъне пуле ки оно гирифта натонистанд шумо гирифта метиҳем бо як миқдорше ки оно худшон аз бароси худо ба шумо бароси худо худшон розиян. чӣ қадаре ки розиян метиҳанд бале бо ҳамон аз пуштатон гап метиҳам. мекунанд. мо одамо суҳбат мекунем ки бародарҷон мо ҳамира дар фарзандамон расход мекунем. мо бензин мерезем дар чорчархай вай мошина вақте ки вай ҳаром вориди мошини мо шуд мо шояд ба ягон раи ҳаром равем. бари ҳамин мора аддушӣ розием шумо ҳамин корда розием мегӯям. бо аз пушт гап бо аз пушт дигар бародаро гап мезанам. буд ҳолатое ки масалан мерафтену масалан ба фиреб меғалтидену хеле чизоам бохабар шудам ки баъзан раҳои дур мерафтен шуморо фиреб мекарданд. бинобар сабабе ки мора занг мезананд чӣ хеле ки дар раҳ суҳбат кардем гуфтем ки бародар агар мо 2 миллион муҳоҷира ёки 1 миллионша ёки 2000ша агар ёрдаммон расида боша 2000ш дар хубӣ карда бошем ана у 2000 дигаришда мо как будто бадӣ кардем. яъне пули вай ёрдам карда одами вай ҳисоб мекунанд айда си пула кашида вай дадодем вай душмани мо меса вай метавонам нисбати мо любой хел видеои безе бурора ягон тӯҳмат куна. ана ай ҳамин сабаб мора занг мезадан мегуфтанд акаҷон мо як мушкили вазбин дорем мора задестиян молдавано ёки украино биёе ёрдам кунӣ. мо мехестем 200-300 километр дур мерафтем медиданд ки мо бисёрием ба 2 мошин мерем 5-6 нафар мерем чандин чизои қатъимон доштем. масалан чизо чиро дар назар дорем? чизое ки қонунӣ буд барои дифоъ аз худтон. барои дифоъ аз защитаи худам яроқ доштам. яроқи қонунӣ. яроқи қонунӣ дар москва иҷозат шаҳрванди русия дошта бошӣ иҷозат кунӣ. ин яроқ хабари чӣ мегуфтем? таҳдидот зиёд аст, метарсиде? ман аз ҷуз аз Аллоҳ ягон таҳдид наметарсам. яроқа барои мегирифтем ки будак ҷое ки мерафтем моро мепаронданд дар пеши помон мақсад мепаронданд моро мебуроварде мепарондем ки бародар яъне бо ҷонтон бозӣ мекардем мерафтем фиреб мекарданд. бисмиллоҳи раҳмони раҳим мерафтем моро фиреб мекарданд ки намебардостанд ҳатто телефонмона намебардостанд ки мо кира занг занем чӣ кор кунем дал. як видеоам баромад баъд аз оне ки шумо тоҷикистон омадем як моҳ зиёдтар шуд 2 моҳ 3 моҳ аст аллакай ки коле тоҷика шояд депортатсия кардану мардума фиреб кард рафт дига намеояду. ана далерҷон нашуд ҳамин савола орзу доштум ки ҳамин савола хидамати фиреб кард мардуми тоҷика. аввалаш худованд то рӯзе ки зиндаву саломат ҳастам ман тоҷика фиреб намекунам. ман агар фиребгар бошам ман ҳастае ки ман одамое ки ман фиреб кунам. аввалаш дуюмаш бародар чӣ хел ман мегирехтаму меомадам кафе ҳӯй мекардам дар назди мардум мегуфтам ки ман зодаи ҳисору ман дар бари нотариус кафе ҳӯй кардам. ҳама суроғотро гуфтеси. чӣ хел ман амир корам мисол ҳар рӯз дар дари ҳамин ҳисорум ҳама медонад ки ман зодаи ҳисорум. ман агар ки мегирехтам ман клуб мерафтам ё умуман дар интернет намебуромадем. умуман интернет намебуромадам мисол ёки ҷои кафе хидмат намегуфтам. хулоса дилтон соф аст. хулоса дилам соф аст. депортатсия чӣ? ман шаҳрвандии русияам. агар мара ҳамон рӯзе ки депортатсия кунам вес журналистои россия вес блогеро уже эълон мекунанд. дар масъалаи шаҳрвандии россия боваритон то куҷо аст? масалан вақтҳои охир дидестем ки оное ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фаъоланд барои мисол иззат амон ки фаъолиятҳои сиёсӣ дошт шаҳрвандиша бекор кардан.
و باز چند نفر دیگه تهدید کردن که شهروندیتون رو بیکار میکنیم. شما از این چیز خواطر نداره که اگر ضرور شه شهروندیتون رو بگیرن؟ از همین چیز باوری کامل دارم که شهروندی ما را میتونن در یک لحظه انولیرovat کنن، میتونن ما را دپورتاسیا کنن. بسیار دشمنای ما شاد میشوه این کار. لیکن با کدام خاطری که ما گفتم که مهاجرا را دلش میخوام دستگیری کنم، دیگر قانونا کتی، دیگر کارها کتی، میتونیم ما با یاردم پرزیدنت کشور ما مهاجرا را دستگیری کنیم. دلش اشتباه مهاجرا دوست دارن وطن، دوست دارن دولت، دوست دارن پرزیدنت کشور. با سخن یک حقوق شناسی که در فدراسیون روسیه است، کریم جان بود خطا نه؟ کریم جان یارو هم صحبت است، اون از نگاه قانونی بسیار خوب کار میکنن اونا. راستی گپ آخرین لحظه که ما با هم برادر هم صحبت شدیم، یکی چیست تقصیل چای در نزد مترو واخوردیم، نزد صورتمون است. یا دیگر را شناختیم. اون برادر هم ما را قدر حرمت میکرد، ما را تماشا میکرد، ما را همون خودش یکی دید فیراد کرد. انا سببی که داکیومنتاش نه اونقدر خوب بود برادر، تاکیدای بزرگ میکردن، اما ما را نقل کرد همین سیستم را که ما را بنیاد تاکید میکنن. نمیدونم چیکار کنیم. ای واردی تاجیکستان هم زنگ میزدیم تاکید میکردیم، ای واردی مسکو هم به همین خاطر برادر داکیومنتاش بنیاد بزرگ بود. RVP داشت یا که تولی ونزه گفت ایادم برو اومده فراموش شده، گفت که ما را دپورتاسیا کردن. انه حالی هم ایستادن در فدراسیون. بعد هوای دیگه هم برادر کتی علاقه ما گم شده. اگر رفتین که دوباره حجت اونو درست شما میتونه که یک همکاری کنه، یک یعنی متحدی تاجیک مثلا اونو از روی قانونی کار کنن، شما از روی بچهای کوچه به قول بوزابونی بچهای کوچه گپ زنی کتشون میشه همکاری کنین یک جای؟ میشه جای کار کردن. سببی که باز هم مشتبه پاسپورت ما را انولیرovat نکنن، ما چیستا اینم بچهای کوچه میرم، من مقصد بچهای کوچه خدمت معرفی میکنم. صد برای بچهای کوچه بلاگری خشم نمیبیه، نه که بسیارش اکثریتش 90% بچهای کوچه مرا پریوت استاد کردیستیم. уже فکر ویدیوی مرا دلش تماشا کرده، معنی ویدیو را فهمیدیستیم که وقتی که میرفتین همچه بچهای کوچه دست به گریبان شپ و شپ هم میشد یا نه با اون طرفایی که از اونها پلا باید مجبور جان ای با کی ما هم تنها ما نشون تیم پای کورچه است دادا. بسم الله الرحمن الرحیم. اینم جاندا پای کورچه 3 سال یا 4 سال پیش بود. ما به ویدیو به هیچ هم خیر رفته بودیم، کورچه کدی زده بودن که تو بس کی خودت که پستی توجیک می بی گاو میزنی. توجیکای خودمون توجیک خودمون کورچه کشید به مقابل تو. بله. به خاطر که یک توجیک دیگر را فریب کرده بود. بر خاطر که یک توجیک دیگر را فریب کرده بود. با پلیسای روز چه برخورد میکنه؟ ببینید که در بعض ویدیوتون پلیس هم میاد. پلیسا میبیان، هر یک ویدیو ما در قریب پلیسا میبیه. ما چیستا با قبل کوچگی باشم میفهمونم، پلیسا را مرا پرای نمیفهمن، مرا درست درد میکنن، مرا میفهمن، مرا جواب میتن. من میگم که مثال اینا ما خیلی فرض کردیم بچه کوچه تو باشی پلیس، ای باشه ماشینیک. تو چخیل ما بچه کوچه ای حقیقت گپ میزنم، مرا دستگیری نمیکنی. این ماشینیک پولی چندین اویلو ها را خورده است، نمیتیا پولی 100 نفر پولی 20 نفر تا پشتی ایرا حمایت میکنی، زشت میکنی. پروستا ما هم خیلی سوالم کردی پلیسای روسی را بسیار سخت مات میگن در بازی مات میکنیم. نهایت به همون سوالم جواب نگرفتم که نیت روسیه رفتن داریم بعد رمضان گفتن که میریم با انشالله. اگر که این فعالیتونه دوام نتینه، یعنی پول بچه‌هایی را که در فریب قلدن گرفتن نمیتونه میگه دیگه اگر وخوری با پرزیدنت نشد چی کار مشغول میشین شما بعد؟ من راستی گپ در از جوانی هم بسیار ریسکوات کردم، بسیار کافه هوی کردم، مغازین هوی کردم. من در مسکو مغازین دارم، میخوام مغازین یک تا دارم. راستی گپ سیتی مغازین شو چند تا میخوام هم یک تا نه 100 تا شو میشه. بعد اگر که روی که با زنگ زنن با خواهش و زوره و تولد کنن چی میشه در این حالت که اگه بیا اینا پلی مورا ندادیستیان؟ امام جان باور میکنی در یک روز زیاده از 100 نفر زنگ میزنه، 30 تاش قریب یاردم که ما این دیوالیتیم، 70 تا دیگهش باشه
ака биёсуи мора гирте, ака биёсуи мора гирте. Дазе зора мезананд ки шӯхӣ мекунем, мегӯм бародарҷон пули билет надорум, оли бе ягон ҷо кор кунем, пули билет шава ба мерам, ака билет та мегирем, хел биё мегӯм. баъд рӯзи рафта мерем ё не баъд ниҳоят ин корро дая? Иншааллоҳ баъди ҳамин видео агар вохӯрӣ шавад, мо ҳамчун кӯшиш мекунем ки тезтар равем ба сафари. Саломат бошед. Ин нафаре ки занг мезананд кӯмак аз шумо мепурсанд, шумо аз куҷо барошон баъд кӯмак мекунед? Онро чӣ хел ҷавоб метиҳед? Нафарое ки моро занг мезананд, мисол бениҳоят индивидуалито бисёр занг мезананд, ай ҳамаш бо як бор дига эҳтиромона хоҳиш мекунем, ай ма хафа нашавед вақте ки ман кори шуморо буд карда наметавонам. Чӣ хеле ки ман медонам як нафар дар ҳама хуб шуда наметавонад, ё ки Коля Таҷика ё ки Далери Имомалӣ. Мисол ин мардак барои ма писанд омад, ман иро ҳурмат мекунам, барои ма хуш омада ин бародар, ман иро сахт ҳурмат мекунам. Шояд бо бародаре пайдо мешавад ки ҳамин бародар дар ҳамон дам маҳкум нест. Манам ҳамчун ҳамин индивидуалито эҳтиромона хоҳиш мекунам ки мо ҳам як муҳоҷирем, мо ҳам як мақсад обичный одамем. Ҳамаро мо кӯшиш кардан дорем ки дастгирӣ кунем, лекин ҳамаро дастгирӣ кардан наметавонем бародар. Як-ду суоли сиёсӣ ҳам агар хиштон бошад. Баҳсе ки имшаб рӯз ҷанги Россия кати Украина рафта истода, ки ман бештар ира ҷанги Путин бо Украина мегӯям, вале шумо метавонед фикртон дигар бошад. Яъне назари шумо чӣ аст? Назари ман дар ҳамин бародар ки ман фикр мекунам Владимир Зеленский президенти Украина иштибоҳ мекунаю, ҳамин кора пес бурдаистад, яъне нацистора намехоҳад ки мисол нест кунам. Бубин нацисто хуб бигем ки майлаш дар Донбасс, дар Луганск, дар ин ҷо буданд. Чаро то Киев ино ҳамла кардан? Яъне Киев барои ки гирехтан охи нацисто бисёрш ҳар ҷо гирехтан. Ҳамин нацист гуфта киян онҷа? Нацист гуфта хали дар Русия ҳам бисёр ҳастанд, яъне чӣ хеле галабрити мегӯянд дар Русия, мисол мебинад ки тоҷика ё ки сиёпӯста ва хишнаи бия меран нападение мекарданд. Бисёртар дар Русия ҳамин кор. Дар Украина оно чӣ зарар мерасонанд ба Россия? Дар Украина чӣ хеле ки дар Россия ба тоҷик зарар мерасонанд, шахсое ки дар Украинан о ба рус зараршона мерасонанд. Баъд барои чи ба ҳамон шаҳрҳое ҳамла кард ки он шаҳрҳо зиёдтар русзабонанд? ҳамин Харков ҳама русзабон аст. ҳамон шаҳрҳода нацисто бисёр ҳастанд брат. Дар Донецк, дар Луганск, дар чандин шаҳрҳое ки дилтон роҳат аст ки масалан вақте ки видеоҳое ки рафта истодааст мо мебинем кӯдако, пиронсоло, занако азобу Эмомалиҷон, чӣ хеле ки худат медонӣ бародар Далерҷон, чӣ хеле ки худат медонӣ дар кадом давлате ҷанг нашавад, дар куҷое набошад, тӯли Европа, тӯли Украина, тӯли Русия зарараш ба любой давлата мерасад. мо ғамгин ҳастем. Ман даже видео карда будам ки видеоне як сурат карда будам ҳарфи зекати ки мы за мир. Бале. Мақсад даже дар блогеро зарараш расид ки бале. Фоида мон дига ба сифр расида. YouTube сум наметия, лекин мо сериално расход карда худат медонӣ ки ҳар як видеои вориди YouTube мешава бесум берасход. Пули интернет ки ҳам роҳгирош худаш дига. Пули интернетиш худаш 300 сомона ямо аст. Хуб. Шумо замир. Ман замирам бародар. Ман сулҳ дӯст медорам. Ход Украина, ход Русия, ход Сурия, ход кадом давлата ман намехоҳам ки ҷанг шавад ё нархи орди мо 350 сум шавад ё ки нархи ҳачи дига қимат шавад. ин ай сабаби ҷанҷол ҳамин корост. Дар мавзӯи дин агар суҳбат кунем, яъне онҳое ки дар яъне алҳамдулиллоҳ мусалмонем, вале онҳое ки бо мусалмон аксаран бинандаҳои мо мутаассифона як суҳбати аҷиб ман карда будам бо чанд нафар аз ҳамсуҳбатҳои дигар. Вақте ки нафарҳое пайдо мешаванд ки масалан барои мисол аз дигар динҳо, аз дигар равияҳо, аз дигар ҷараёнҳо ҷонибдорӣ мекунанд, онҳоро мо дига сангсар мекунем, дига ҳукмшона баровардана. ҳама ҳақорату дашно мехел нисбати ин гуна бародарое ки мусалмонанд, вале нисбати масалан қавми яҳуд ё ягон ҷараёнҳои нав назарҳои хуб надоранд, ӯро чӣ мегӯед шумо? ҳамин як шеър аст Талерҷон мега ман бад кунаму ту баъд мукофот диҳӣ, пас фарқ миёни ману ту чист бигӯ. ман фикр мекунам одаме ки бадбахтае, ҳақоратчие, одами худаш нитоя, вай дар любой дин, дар любой чи зарарша мерасона, гапша мега.
бештар дар миллати мо ҳамин кор бисёр аст далерҷон. ва ҳамно чӣ гуфтаем ба ҳамин гурӯҳ нафаре ки мусалмонанд вале боз як нафари дигар ҳар ҳазор хел дашном афрод мекунанд. Одамое ки дашном мекунад вай даъвои мусулмонӣ накуна бояд. Одаме ки даҳанша ба сухани ҳаром, даҳанша ба сухани қабеҳ уже чӣ кадистай вай бояд даъвои мусулмонӣ накуна ки худат фикрат чи аст нисбати масалан нафарое ки масалан яҳудӣ ҳастанд ё насронӣ ҳастанд ё зардуштӣ ҳастанд оташпараст ҳастанд нисбати дигар намояндаҳои дино ина ман дур намерам. ман мисол як худам зани рус гирифта будам дар никоҳи худам дуровардам. христиан буд мусулмониро қабул кард тӯй кардем алҳамдулилло. мақсад агар худат мусулмони ҳақиқӣ бошӣ агар яҳудӣ ҳам боша мусулмон мекунӣ. дар масъалаи самти санъату фарҳангу ҳунар агар суҳбат кунем масалан китоб мехонем камкам ё не? ман китобам мехонам. ҳунари хуб дорам дар Москва. ман тамом кардагим поварира брат. повари пешқадами кадом намуди хӯрокро пухта метавонед? чӣ намудеш боша ман мепазам. оши палави тоҷикӣ. оши палава бисёр одамое ҳастанд ки даже дар Русия зида доранд ки ака биё ош. ман надидам мекунем дар ягон видео ошпазита. дар як видеомон шутоби мардуми мо камтарак нофаҳмоиш бисёра. вақте ки як авқота як чиз дар сари дастархон мебинам ту гушнаи мисол ва сураза ба ҳамин сабаб мо накардем. лекин дар як видеом ҳаста дар Инстаграм боса толи дар Ютуб боса ба самбуса шакароб кардагим. ба самбуса шакароб. хоб ошпази хуб аст. масъалаи кинода чи вақте гуфте ки ҳунарманди бештар кадом актёра дӯст медорӣ? ҳунарманди бештар актёрои тоҷика рости гап ина як Аловиддин буд. шодравон шудан. ман ҳар як чизоша тамошо мекардам. баъд ина ғарибшора ман тамошо мекунам. аз актёрои ҷиддӣ актёрои ҷиддӣ ман Вандама дӯст медорам. Арнол барои чӣ ки ҳам стили худам дига ҳамин там тушам Вандам Арнол бошад. Вандам Арнол Рембо Ҷеки Чан намеёрам. яъне актёрои давраи кӯдакии мо ана. ҳамин кӯдакӣ ман ҳаморо ки тамошо кардам. кӯчадам задан мекарде? рости гап буд ҳами хариб. ягон бор театр рафтагин ё не? не рости гап. орзу надорӣ як бор театр бурем? чуба не мерем. интерес аст? ҳастай. дар тоҷикистон ё дар Россия як бор рафта актёрро дар театр бибинед? орзу дорам ки дар ҳамин тоҷикистон чӣ ҷое боша моро даъват кунам мо бурем. театр ҳам мерен агар даъватон кунад? куҷое ки моро даъват кунам. ман бо намояндаги аз ҷавонои миёни театрӣ ҳатман кӯли тоҷика то охири рамазон як бор театр даъват мекунем ки биён театр. дар самти варзиш суҳбат мекунем. кадом намуди варзиша машғулен шумо? бисёртар футбола дӯст медоштам. рости гап як чанд бор ғалт дидам дастам шикаст. тану туша куҷода ба обу тоб додени хел? тану туш ҳама ғама дардай гӯштое ки мускулов ки накад. дар Москва чиста барои худам як тӯли 3 сол заниматсия кардам. обутоби бадан? чиста барои мисол барои саломатӣ. барои саломатии худам. лекин ба кор омад кӯчада кам. лекин кор омада чанд ҷо кор омад. футбола ки дӯст медоред кадом дастара баличка мекунед кадом футболиста? мессира. мессира хуб. роналдоро дӯст медорам. баъди месси ай барселона рафтану роналдо аз реал чӣ шуд баъд? баъди ҳамин ман дига тамошо намекардам. дига намекард? футбол интерес нашуд? ман интерес. баъд Далер Кузеев ҳамчун футболисти тоҷик казанда бозӣ мекунад? дар шаҳри Русия аст. бисёр футболист ҳамро кадом бозӣ кидагоҳанд ки Далер Кузеев ҳастан ман тими якачинам ҳамроҳ шуда Далер зборнида? Далерҷон салом алейкум. ҳамном агар бубинад ягон вақт саломат. бародараму қадри тоҷик ай ба ҳамон хотир тамошо шуд. саломат бошем. хуб аз зиндагӣ гуфтем, аз муҳоҷират гуфтем, аз фарҳангу сиёсату варзишу дину гуфтем. кадом мавзӯъ боз баротон ҷолиб аст барои суҳбат? аз ҳама мавзӯи барои ман ҷолиб хуш мебояд ки ҳамин барномаҳои ҳамхали бисёр шуда дар бораи муҳоҷират. мақсад яъне чӣ хел Далерҷон чӣ хеле ки видеои гуфтӣ 60 нафара халос кардем мо аз бароне. ҳамин кадом тоҷике ҳаст барои худаш аввал дард кунад ки чем як тоҷики дигара уҷа бурда фреб мекунад. анам хали барнома мехоҳам бисёр сал. дар ҷамъ ҳамин давоми чанд сол чанд гурӯҳа наҷот додагин шумо ҳисоб кардаген? рӯйхат дорем? рӯйхат надорем. ман чиста худам ба калаи худам медонам
як ай гурӯҳҳо як ё ду гурӯҳ ҳам хеле бисёр гурӯҳӣ не аку гурӯҳ гуфта чира хеле дар назар дорӣ худат бародар не яъне дар ҷамъ чанд нафара ҷавоб додем наҷот додем агар аруи количество нафар гирӣ аз 1 миллион ҳам зиёд аст аз 1 миллион ҳам зиёд агар ай нафар барои чӣ ки як стройка моро файруд мекардам ки ака ҳамин пули моро надода қариб тули 70-80 додам унҷа ҷиддати ҳамон пула дошт мақсад дар масъалаи Каромат Шарипов чӣ фикр дорем фаъолияти онро ҳамин мегум ҳамин кор мара ай хушум аз як чи бисёр омад ҳар як видеое ки шодравон Каромат Шарипов мекард ман тамошош мекардам мегуфтум якумин шери нари тоҷик ҳастае ки ай пишти тоҷик дар шаҳри ғарбӣ гап мезана шояд ки ҳамон бародарам сабаб шуда ма ҳамин кора ба видео кардем мо мекардем ҳамин кора бе видео мекардем ҳамчун як бачаи кӯча бурем ҳамин сабаб шуда мо ҳамира видеои кардем ҳамин кор барои муҳоҷирае ки ин видеоро мебинанд дар охири суҳбат барои онҳо ягон паём ягон фикр назар андеша ба ҳамаи муҳоҷиро дуруду саломи бепоён мерасонам ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунам ба ҳар хел видеоҳои мардумӣ бовар накунем масалан кадом видеоро дар назар доред шумо ман бисёр видеоҳое дидам ки мисол маро таҳмат кардам бо беғарзи ман чандин одамои худам ман видеоро уже то мегӯяд дар дили ҳамин кор набошӣ хид намекунӣ чӣ гап рафтаистае мисол ӯ вақтое ки мо блогерӣ намекардем кадом видеоя медидем бовар мекардем ки ҳамхали дар ҳақиқата лекин вақте ки ман худам блогер шудам вақте ки против ман видео бировардам баъд ман фикр кардам ки дар ҳақиқат метонистям ки ҳол барои муҳоҷиро чӣ мегӯем барои муҳоҷиро мегӯям ки бисмиллоҳирраҳмонирраҳим бениҳоят муҳоҷирои бо ҳастае ки меран ҳамунҷа чиста айдуми фреби тоҷикан ҳамин кора баст кунанд саломат шуд ҳамин тарафи сархуши акаи коледа байрақи тоҷикистон ҳамро мехоҳам як бор нишон те байрақи тоҷикистон аст вале инеш ҷолиб ки курта бо нишони чеченистон ча куртаи тоҷикӣ намонда аҷиб кулоҳмон тоҷикӣ аст басай бародар ина бародарҷон куртара дар шаҳри чечня як бародар видеои мара дида буда ки мо бо як кавказӣ гапомон гирифтагӣ буд якумин видеои мо ҳамон кавказия агар мардум тамошо кунанд ҳамон видеоро ҳамон марда гуфт ки дар ҳақиқат гапат надорам рафти қати як кавказӣ мо ту ҳам хел гап задӣ ҳамин киртатада падар барои ҳақ талошид падар худо кунад ки соҳибкорои тоҷик то рафтани колия тоҷик як чандта куртаи тоҷикиш тӯҳфа кунед бо символҳои тоҷикӣ дар ҳамин сари сина ки ба наздики муҳоҷират рафт бо ҳамон куртаҳо дига ба муқобили бачаҳои кӯча гапзанӣ бибирояд иншааллоҳ мебироем саломат бошем охири суҳбат ягон чизе ки баротон хуш наомада ин суҳбат буд ё не ягон чизе набуд ки барои ман хуш набия чӣ хеле ки аввал гуфтим мо қайчӣ намекунем ягон душа ба ҳама саволот ҷавоб додам фикр мекунам ягон саволе набуд ки ман ҷавоб надода бошам ана дар охири суҳбат гуфтанӣ ҳастам ки эҳтиромона хоҳиши моро президенти кишвар моро ба мулоқот даъват кунад ҳамчун мақсад шаҳрванди тоҷикистон шаҳрванди тоҷикистон ҳамчун блогери пешқадами тоҷикистон ки ай рӯи муҳоҷиро мерам сухан мекунам якумин блогери тоҷикистон шуда мақсад мехоҳам мулоқот бо президенти кишвар кунам ин маям оли ягон блогери гапа нагуфта ба ҳамин хотир аз рӯи муҳоҷиро ман ин кора кардастам фикр мекунам муҳоҷиро видеои там видеои ман падилица мекунанд то ки овози мо сухани неки мо ба гӯши президенти кишвар расад зинда бошем ва охир суҳбати мо ҳамин аст ки ман доим дар ҳамин гуна суҳбатҳо хоҳиш мекунам ки бародарои азиз ҳамин суҳбатҳои беқайчии моро дар ягон ҷо хоҳиш мекунам дар ягон ҷо кӯтоҳ карда нашр накунем бисёр хоҳиш мекунам агар мехоҳем ба шакли комил паҳн кунем суҳбата ҳатман ё аз ман ё аз колия тоҷик ҳатман иҷоза пурсем ки ман дар фейсбук эшонам дар фейсбук ҳаста саҳифа фейсбук дорам шумо рости гап дар инстаграм шумо пурсем ман аз фейсбук ки агар иҷоза шуд баъд паҳн кунем бисёр хоҳиш мекунам не ӯ бародар ӯ хоҳиши ки ман ту мекунем ҳама ин кора иҷоза намекунад лучи напурсонам не ман хоҳиш мекунам ҳамеша вақте ки баъд беиҷозаи мо паҳн кардам баъд мо метавонем даъво кунем баъд аз мо наранҷам мо бисёр худмона видеои моро мегиранд нисфша мемонанд ягон ҷое ки мисолан хатогӣ баъд жалобароӣ мекунем чӣ мегӯям не мо залб намекунем брат не ман ошкоро мегӯям ки агар ки беиҷозаи мо паҳн кардем мо даъво роӣ мекунем ана испас моро ҳам залб мезанем хоҳиш кунем вақте ки накардам хоҳиша иҷо дига даъво ҳамаш хоҳиш кардагем ки бародаро ту видеои мара партофтанӣ ҳамаш агир партов ё як бор мана пурс ё ки як бор пурс ки акаҷон партам ё кӯшиш кунем хитон бародаро видео кунем ин мардак
стремиться к чему? Стремиться к тому, कि кори хитона дуст бидорем. Дар хона хо рафтан кати видеои ту пешравӣ намебурад добра. خب با خوش دیم هم این است که بیننده‌های عزیز که همه شما را احترام میکنیم که ابونه شدین در ما وقتی که کامنت یا شرح مینویسین به حقارت به تحقیر نویسین بسیار خواهش میکنم در کجای من خطا کردم در کجای برادر کلا در صحبت خطا کرد یا که در کجای فکری من یا فکر همصحبت من به شما معقول نشد با دلیل نویسین که برادر در فلان جا با نظر من تو خطا کردی ما انشاءالله کوشش میکنیم که خطاگی خودمون را اصلاح کنیم فقط به حقارت فقط بدون حقارت منم در چند یک روز افیر کردم میگه که ایجاد اشبکه کردگی وجود خالی اشبکه کردگی ما دوست می‌دارم آدمی که اشبکه ما درون گپ میزنه بدون حقارت زنگ نمره تلفن ما دور بسم الله الرحمن الرحیم دو روز پیش همین گپ خود چی دلیل جان یا برادر نوشته که اوچتا فلان کنم بعد اتفاق در کامنتاری اینستاگرام بود بعد دنگ در اینستاگرامش نوشتم که برادر جون تو مادر داری من میتونستم از را دوازده حقارت کنم لیکن در این ماه بزرگ خیلی که میگه دهانت محکم ما باید محکم باشه ما حقارت نمیکنم ایزو نکشیدی اوچای ما را حقارت کردی کی گاش گفت که تو ایزو نکشیدی موجیرو را فریب کردی گرفتی رفت تاجیکستان بعد گفتم که تو یگان فکت در داری که ما موجیرو را فریب کردیم کی گفت که یا ویدیو تا دارم گفت ما گفتم بیا از ما صورتای تو همه دارم уже ایدری اینستاگرام درو اومدم گرفتم بیا از ما صورتای تو میبرونم میگم که همین برادر من $100,000 فریب کرد تو همین را چه فکر میکنی خوش رو فکر که برادر من بگه زنگ زد باور که دوم روزای من عزت امورا دارم زنگ نزد برای که فهمید برای خودش که تهمت است بسیار خواهش میکنم روبروی هر نوع عدالتی با فکت و دلیل همیشه قدم بزنید و وقت شما غلبه میکنید همیشه آخر سخن ما همین است در همه ویدیوهای ما زنده باد صلح ثبات آرامش در روی دنیا و در تاجیکستان بدرود تا درودهای دیگر بله جان سوال هستم که اومدید